ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамзабонон, тоҷикон, форсзабонони рӯи олам. Барои шумо қиссаи ба дунё омадани Мусо алайҳи салом кардем. Мегӯям вақте ки пеш аз ба дунё омадани Мусо алайҳи салом, таърихшиносо ба Фиръавн хабар доданд ки қотили ту ба қатл расонандаи ту ба дунё меояд. Баъд Фиръавн фармон қабул кард ки ҳамаи занҳое ки ҳомилаанд, онҳоро чӣ карда шавад, духта шавад, ҳамун шармгоҳашонро. То ин ки таваллуд карданашро душвор мешавад, то ки мебиёянд таваллуд мекунанд, маълум мешавад ки мисол писар аст, писарро ба қатл мерасонданд, духтарҳоро мемонданд. Ки ба қатл расонандаи Мусо Фиръавн ба дунё меояд. Ба ҳамон сол ҳамун чанд модаре ки писар таваллуд кард, аввал онҳоро вай кардан, хатна карданд, буриданд, духтанд. Ана то ҳамин замони асри 21 мо ҳамун хатнаи фиръавнӣ вуҷуд дорад дар Африка. Дар як кишвари Африка хатнаи фиръавнӣ вуҷуд дорад ки зана ҳамун чизҳои чӣ мегӯянд, клиторашро мебаранд, лабҳои хурди олати занонашро мебаранд, лабҳои калонашро мебаранд ва медӯзанд, маҳкам мекунанд. Баъд душвор мешавад, бо дар вақти таваллуд кардан ӯро мекушоянд, бо медӯзанд. Яъне ки хатнаи фиръавнӣ, ҷоҳилӣ то ҳамин асри моро омада раста. Дар кишварҳои африкоӣ ҳаст ҳамин чиз хатна. Дар дини ислом хатна вуҷуд надорад барои зан, фақат барои мардҳо ҳаст, барои писарҳо. Баъд Аллоҳ таоло ҳамин хел мӯъҷизааш нишон медиҳад ки вақте ки Мусо алайҳи салом ба дунё меояд, аммаи Мусо алайҳи салом дар бори ҳамун Фиръавн хизматгор буд. Баъд ҳамин хел хабар медиҳад ки ҳамин хел бачата мисол агар таваллуд кунӣ, ӯро ба қатл мерасонанд. Писар ба дунё меояд, баъд амаш мегӯяд ки биё чӣ кунем, дар об вай кунем. Лекин вай мебиёяд. Ваҳй ба амри Худованд вай мешавад, мешавад. Дар дили ҳамун амаш пайдо мешавад ки мера дар об равона кунанда кора. Баъд дар об мемонанд, баъд дар об равона мекунанд, ҳамун кӯдака оварда пеши хонаи Фиръавн Худованд мемонад. Азани Фиръавн кӯдак надошт. Мегӯяд биё игро гирем, калон кунем, фарзанд меша. Фиръавн мегӯяд не, ин мега қотили ман аст. Мегӯяд чӣ хеле, ин кӯдак аст, ҷо қотили ту меша, кӯдак аст, тифл аст, мега фикр накун. Тасаввур мекунед, ки дар даруни хонаи душманаш ба воя мерасад. Баъд як рӯз Фиръавн чӣ мекунад, оташа қади тиллода пеши ҳазрати Мусо алайҳи салом мемонад. Мегӯяд кани бигӯ кадомаш мегӯяд ба ту бисёртар хуш меояд. Дасташа ба тарафи чӣ мебарад, алоб мебарад, мегӯяд ки дар даҳанаш мегирад алоба, мегӯяд кадомаш ба ту хуш меояд, дар даҳонат мегӯяд бигир, мегӯяд Фиръавн ки Мусо алайҳи салом. Баъд ҳамон алоба мегирад ки вай мешавад. Забонаш камтар вай буд ҳазрати Мусо алайҳи салом. Сухана хуб гуфта наметавонид, барои ин дар ояти Қуръон омадагиаст ку Ҳоруни бародари Худованд қуввате ки Ҳорун ёрдамчиш буд, сухана аз тани бародараш Мусо алайҳи салом баромад мекард. Забонашро дар кӯдакиш чӣ кардагӣ буд, сӯзондагӣ буд. Мисол кӯдаки хурдчиқа мисол мегирад, дар даҳонаш алоба мекунад. Баъд мегӯяд ки дидӣ, мега кӯдак ира Фиръавн ака месанҷад ки мисол клим кани агар донло бошад, тиллоро мегирад. Баъд тиллоро ки намегирад, мегӯяд ки дидӣ, ин кӯдак беақл ба қатл расонанда нест. Вақте калонак мешавад, мехоҳад ки ҳазрати Мусо алайҳи салом ба оғӯш гиранд, чун ки як шапалҳо дар параи рӯи ки мезанад. ҳазрати Мусо алайҳи салом як шапалҳо дар параи рӯи Фиръавн мезанад, ба моне ки маро мӯча накун, мегӯяд буса накун. Ана мегӯяд ин қотили ман аст, мегӯяд гуфтам тура, мегӯяд ҳамсараша ки гуфтам ки маро ба қатл месонӣ, Мусои маро мегӯяд қабул накард. Баъд ана чӣ мекунад, ситам мегирад Мусо алайҳи саломро, пеш мекунад, мебаронашад, мегӯяд буро биро, лекин ӯ намебарад, ай хонаи Фиръавн мебарад, мере даъватша бо давом додан мегирад, то оне ки қиссаи ҳамин Мусо алайҳи салом ба шумо агар хуш бошад, дар комментарӣ нависед, бо давоми қиссаша, калоншавиша, чӣ қадar даъваткуниша ба шумо қисса хоҳам кард. Дар бораи мисол Мусо алайҳи салом, пайғамбарони дигар касе агар хоҳиш дошта бошад, агар мисол ки шумо дар ҷое нашунида бошед, пас ба шумо ман қиссаҳоро кунам, барое ки дар ютуб бисёр одамо қиссаҳои пайғамбаро аз Қуръон чизо ҳикоя мекунанд. Касе шумо агар бо забони русӣ агар душвор бошад, ё ки дар ҷое шунида набошад қиссаҳои пайғамбароро, дар комментарӣ нависед ки кадом пайғамбар қиссаша мехоҳед, ман барои шумо видео карда мегузорам дар ютуб. Хоб, зинда саломат бошед ва лайк, подписаться ва поделиться фаромӯш накунед, илтимос.